Мардакҳо мехӯранд фатира дар ай саҳар то бего дар саҳро бо қувват. Азизон, Наврӯз омад. Биёрам тавақ чӯйра биёр, маскара бигирем дарми. Чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам ман. Дидани дашту даманҳои сабзпӯш ва осмони соф дили касро боз ҳам бештар мафтуни таровату зебоии диёри нозанин мекунад. Бедоршавии табиати биҳиштосоро на танҳо марди деҳқон мунтазир аст, балки чӯпонон низ ин айёми сабзишу рӯишро бесаброна интизорӣ мекашанд. Ҷон, Наврӯз ба маҷрои ватан меояд. Ҷон, ҷон дар тани боғу чаман меояд. Ҷон, Наврӯзи сари сол муборак бошад. Ҷон, ин муждаи динам муборак бошад. Дар минтақаҳои гуногун ҳар гуна аз Наврӯз таҷлил мекунанд. Дар Хатлон, ки ақаллиятҳои гуногун ба сар мебаранд, Наврӯзро ба таври хоса ҷашн мегиранд. Аз хонарӯбӣ, ниҳолшинонӣ ва ороиши гесӯи занон чорабиниҳои хурди наврӯзӣ шурӯъ шуда, тантанаи бошукӯҳе гузаронида мешавад. Наврӯз дар Фархори мо, дар ҳамин сиёҳкӯи мо як қад ҳаст, ки ҳар вақте ки ҳамин офтоб дар ҳамун қад рост омад, ҳамон рӯз барои ҳамаи фархориён рӯзи Наврӯз мешавад, ки ин туғри ба ҳамин 21 март туғрӣ мебиёяд. Садои наю карнай хабари як рӯзи навро ба мардуми минтақаи Фархор меорад. Маҳз бо ҳамин садо сокинони минтақаи Фархори вилояти Хатлон Наврӯзро истиқбол мекунанд. Ростӣ, мардуми Фархори бостонӣ бо омад омади Наврӯз тайёриҳои хуб мебинанд. Бахусус дару дарвозаҳои худ, хонаҳои худро, палосу курпаву курпачаҳои худро офтоб мекунанд. Чизҳои шикастае, ки дар хона ҳастанд, онҳоро бурда мепартоянд ба хотири он ки тамоми сол шикасте ба хонадони онҳо ворид нашавад. Ҳамчунин гулу дару деворҳои худро тозаву озода мекунанд, сафед мекунанд, ниҳолҳои нав мешинонанд то омад омади Наврӯз. Ҳамчунин куртаҳои гулдӯзӣ медӯзанд, махсус куртаҳои гулдӯзӣ медӯзанд то омад омади Наврӯз, то дар рӯзи таҷлили Наврӯз ин куртаҳоро ба бар кунанд ва бо суруду навоҳои наврӯзӣ ба наврӯзгоҳҳо ҳозир шаванд. Акнун бонувон дар як хона ҷамъ шуда ба омода кардани нон, кулча, чапотӣ ва дигар хӯрданиҳои миллии рамзи Наврӯз машғул мешаванд. Нони гандумӣ мо бештар аз хамирмои бобогию момагии худмон ба чӣ меравад, тайёр мешавад, ки хамирмо беҳад маззааш ширинай нисбати хамирҳое, ки мисол ба дрож тайёр мешавад, беҳтарин Нон ай ки мо ай чапотӣ тайёр мекунем, ғавсак мепазем, фатир мепазем. Вақте ки фатир мепазем, мардакҳо мехӯранд фатира, дар ай саҳар то бего дар саҳро бо қувват меҳнат мекунанд. Ин одама ба қувват мегирад. Мо шакаров тайёр мекунем, қурутов тайёр мекунем. Ай ҳамин нони гандумӣ, нони гандумӣ беҳад бамазза ҳай нисбати орди сафед. Ин нони гандумӣ беҳад ширааш бамазза ҳай хӯрданаш. Холаи Майдагул яке аз нонпазҳои фаъоли минтақаи Фархор аст. Ӯ дар айёми Наврӯз пеш аз пухтани нон чапотӣ мепазад. Келин алова дар бите ки хамирмон расид. Ина чапотиро рост кардем, бо тириш нашавад ки аму ҳамсояҳо ай кор меоянд, гушнаҳан, апай мевагила хати келинош файрод ки бия чапотӣ бихӯранд. Я шакарови бамазза кунем, ҳама каса дар сари чакдон бихӯрем. Келин бону набиёр, тез кун. Чапотиҳои ката-катай бад мепазӣ дигона. Нака дигона сини сол ба ҷое расидан, дига чихт истода баста наметонӣ. Шиштонаки дигона шишта мепазӣ. Воқеан бонувони ин минтақа дар омода кардани чапотӣ ҳамто надоранд. Аллакай дар як муддати кӯтоҳ чапотӣ омода шуд. Бачаам биёрам он тезакҳо ва қатъи ҳами келино бихӯрем. Тайёр кардӣ? Биё ку, биё. Ку тайёр ку бачаам тезакҳо ку. Намак биёр. Хӯрдани чапотӣ бо тезоба лаззати дигар дорад. Занҳо сари чакдон ҷамъ шуда аз обу намак ва қаламфури тез як хӯроки оддӣ, вале хеле болаззат тайёр намуданд. Биёр келин, қошиқа биёр. Ҳо, ҳо, бишка дигона. Бишка қа тезако кунем, инаи пудинаи чикидагиай дигона. Ма Дилбарҷон. Кутар хатмоя дора тезако бихӯрам. Ита ба маззаи дигона, э тезакове. Ку майда кунем занаку актар кунем духтарам. Ова, ира хеле ҳами хелтар кард. Ба қавли занон ин хӯрокро на танҳо дар сари чакдон мехӯранд, балки мардон низ дар саҳро истеъмол мекунанд. Ҳамин мумаи ман вақте ки айнун чакдон, айнун нун ай чакдон меканд, давида ҳамитарӣ мекард, сари чакдонда мехӯрд. Дар сари гушнагӣ мегуфт асал хӯрдесам. Ҳамин қашринай. Биёед шумо ҳани бихӯрем. Ку тезакҳо бикшем. Наврӯз ба навбаҳор кай мебиноме, гулҳоро ба шаш қатор кай мебиноме. Дар байни мардуми тоҷик рубоиву сурудҳои зиёди наврӯзӣ вуҷуд доранд, ки асосан дар айёми Наврӯз суруда мешаванд. Яке аз ғояҳои асосии рубоиву таронаҳои наврӯзӣ ин муқобилгузории фаслҳои зимистону баҳор мебошад. Бонувони фархорӣ бо ҳам омада соли кӯҳанро падруд мегӯянд ва соли нав Наврӯзро бо хондани таронаҳои мардумӣ пешвоз мегиранд. Ҷон, Наврӯз паём аз Худо овардааст. Ҷон дар рӯи замин сулҳу сафо овардааст. Ҷон шодию тараб барои мо гашта насибе. Ҷон ин неъмати ширина Худо овардааст. Ҷон ин неъмати ширина Худо овардааст. Вақте ки баҳор наздик мешавад, мебурем тори куда мерем, тари ягон паласа мебарем, мепартоем, келино қати баъд симанак тайёр мекунам, бо ҳамсоёма файрод мекунам, баъд чанголӣ мегӯянд, маскаи тозара мекашам, баъд чанголӣ мекунам, ҳамсоёма фарм келино, хай хоҳарчам наздикай, ҳар кадумо баъд бо гудакора ҷидо метум ишада, баъд худ ба худмон мешинем, баъд мехӯрем ҳам торда, баъд камкам байшон мегум дарам тори тепаи хона. Хӯрокҳои анъанавии наврӯзӣ аслан ғизоҳоянд, ки аз ғалла пухта мешаванд. Дар ноҳияи Фархор аз гандуми куфта, нахуд, лӯбиё ва баъзан гиёҳҳои хуштам ба монанди райҳон, пиёз ва ғайра далда мепазанд, ки онро дар дигар минтақаҳо гандумкӯча, кашк, боч, кӯча, оши кӯча ва ғайра меноманд. Хӯрокҳои гандумӣ рамзи фаровонии соли нав ва ғизои солимро ифода мекунад. Ин расми тоҷикои худмон ҳакимиш ҳамияй ина. Ира агар ки бихӯрӣ, ин ҳоли хумшурбо мегӯянд. Мисол бием, ин дар пеш хумшурбо ҳеч нест. Ин бақват, ин ай бақватиш. Ина. Ӯ хумшурбо мегӯянд, хумшурбо мехӯранд, вай хумшурбо хумшурбо ҳай охи. Чия вай худаш? Ана ира бихӯрӣ, бақват ияй. Ина. Мо ҳаме ҳама ҳами тоҷикои мо фақат ҳами хеле карда ё абед ӯ фарқш нест, мисол бигирем ки кай бихӯрӣ, кай нахӯрӣ, ҳамин ҳакимаш ҳамияй. Шом ба хонаи холаи Сафаргул рафтем. Ӯ ҳамроҳи ҳамсояҳо дар рӯи авлӣ ба куфтани гандум машғул буданд. Аз нақлашон занҳои ин маҳал ҳамасола дар арафаи Наврӯз дар яке аз хонаҳо далда омода мекунанд. Имсол навбат ба ӯ расид. Аввал мо гандума шушта тоза карда, об рехта дар дег, оба ҷӯш меорем, дангичара медозем, баъд аз гӯштҳои гов, мисол камтар гӯшти гов мепартоем, шикамба гов ҳастай тоза мекунем, омода мекунем, дар дег медозем, почики гов медозем, камтар нахуд медозем, лӯбӣ медозем, ҳама ҳамин чизҳоро медозем, аловша нағз ухта куфта дар муддати 5-6 соат ҳамин чиз тайёр мешавад. Ин бисёр аз ҳисоби маслиҳати духтурон дар таркиби ҳамин шикамбаву почуку гандум калсий бисёртар ҳаст, таоми нағзтар аст, калсиш бисёртар аст. Барои ҳамин бисёртар мо омода мекунем. Омода мекунем. И як таоме ҳаст, ки агар нисфирӯзӣ як чӣ хӯрӣ, то бегоҳ сер мегардӣ. Бисёр таоми маъқула, бисёртар тайёр мекунем. Бисёри вақт занакҳо ҷамъ мешем, ҳама каса ҷамъ мешем, омода мекунем, ҳам хеле як наврӯзиёда мекунем, ягон барои садақа мекунем. Доим ҳам хеле корода масалан. Баъд аз куфтани гандум бонувон алов афрохта омодаи пухтан буданд. Ова мерезем. Баъди оба рехтан мо гандума чӣ мекунем? Гандума медозем. Шарифат, гандума бидоз. Хушрӯ бидиса неманата. Гандума медозем. Биёр бидоз, гандума медозем то охира. Гандума мекунем, калузам. Кам кам мекоем ки начаспад, барое ки дег ҷӯша начаспад. Биё. Баъд шикамбара медозем. Шикамбара вақте ки андохтем, баъди шикамба пучкои гова медозем. Оста оста пучкои гова медозем. Баъди пучкора дохтан алова нахсарак дард метему, баъд нахта медозем. Не нигоҳ карда анам. Баъде ки нахта дохтем, аловша нахтарак мемонем. Майда майда бояд ки биҷӯшад. И алови теза дер пухта мераса. Алови майда майда хушрӯ ҷӯшиданда нағз мераса. Бидуз лубирам, бидуз. Не, ҳа луби. Амира дертар медухтам. Ҳечи на, хай нимша бидуз мешавад. Ана ман ами хел кофта. Вақте ки маҳсулоти ин зиёдтар ҳастанд, шираи гандум ки ғафс мешавад, барои ҳамин мо ба ин намак намедозем. Намедозем ки таги дег мечаспад. Барои ҳамин то қариб пухта расиданаш намак намедозем, тез тез мекоем. Вақте ки қариб пухт, баъд намак меандозем. Ҳамин тариқ занон хотирҷамъ миёни ҳам ҳазлу шӯхӣ намуда, ҳар яке бо навбат далдаро то вақти саҳар мекофтанд. Аллакай соат 12 шаб шида, ҳама каса мо ина тайёр кардем. Амина ака тайёр кишид, саҳар мо як каме беш дар тагиш алов мемонем ки вай хунук наша, майда ҷӯшида беставу саҳарӣ насиб бошад дар ми рӯзи баҳор ба ҳамсоя табақи гандумҷӯш тақсим мекунем ба меҳмоно, ина ҳама хонаводаҳо, хонаводагимон тақсим мекунем. Ҳама каса ба шодии хурсандӣ дар рӯзи баҳор ба якдигар мехӯрем бо шодию хурсандӣ. رقصید عزیزان نوروز آمد، رقصید عزیزان نوروز آمد، نوروز چو صبحی فیروز آمد، نوروز چو صبحی فیروز آمد. یک سو صدای چنگ و رباب است، یک سو صدای چنگ و رباب است، یک سو صدای سیخ و کباب است، یک سو صدای سیخ و کباب است. رقصید عزیزان نوروز آمد، رقصید عزیزان نوروز آمد، نوروز چو صبحی فیروز آمد، نوروز چو صبحی فیروز آمد. گل از رخ گل میبوسد امشب، گل از رخ گل میبوسد امشب، چو در بهاران شاخ نهالان، چو در بهاران شاخ نهالان. رقصید عزیزان نوروز آمد رقصید عزیزان نوروز آمد نوروز چو صبحی فیروز آمد نوروز چو صبحی فیروز آمد نوروز چو صبحی فیروز آمد. Қабл аз ҳама ин хӯроки миллиро, ки бо заҳмати шабонарӯзии кадбонуҳо омода шуд, ба пирону барҷомондагон ва ҳамсоягон бо нияти неки фаровониву тансиҳатӣ тақсим намуданд. خودت برای همسایه را بر گل جوان ده بر زن جمع بوی زن یکه جمع بوی سحری ده در چی دنگی چه گرم کگ میخورن نروحت میکنن. خودت با همسایه دیگری ده اوچه اوچه اپای سفرگل ده خودت اپای سفرگل ده بر اینه او طبقتون زندم انا اپای مماگل خودت با کرحمون قل ابر با مردک اختبر. Қисми дигари хӯрокро ба базмгоҳ, ки тамоми бонувони фархорӣ маҳсули дастони худро ба намоиш гузошта буданд, оварданд. Муҷози и гармай, муҷози оши буда гарм нестай. Барои ки вай кӯча бисёр мезанем, кӯча ҳамуда барои намқа ошу буридаш меган. Ура мисол кӯчаша бисёр мезанем. Кӯча ки вая бисёр ки задӣ, ини хебурда, баъд вая хунукш бисёр мешавад. Ина тупа ҳай, тупа мегем бу. Ина утала тупа. Ана ӯ гармай, барои ки кӯчаи ӯ кам задагиай. Барои намуқа ай ҳамада ин дангича ҳаким шамия. Дар наврӯзи мо. Дар базмгоҳ, ки дар мавзеи Золизар ташкил карда шуда буд, теъдоди зиёди кадбонуҳо дастурхони идона ороста буданд, ки иборат аз ҳафсину ҳафшин ва дигар таомҳои мардумӣ буд. Пухтани гандумкӯчаву оши бурида, омоч ва дигар хӯрокҳои миллӣ аз фаровониву меҳнатдӯстии мардуми маҳал дарак медод. Дар дастархони наврӯзӣ мо ҳафсину ҳафшинро мегузорем. Нонҳои чапотӣ, кулча, озуқ, самбуса, чизе ки дар наврӯзӣ бояд ки мо тайёр кунем. Дар наврӯзӣ барои ҳафсину ҳафшин мемонанд шир сафедӣ, шир биринҷ, шакар, себ, шам, сир, пиёз. Ҳамаи ин дар наврӯзӣ барои он дар рӯи дастархон мемонанд, ки мо бояд ки аз бадиҳо дур бошем то наврӯзи оянда дастархони мо доим сер бошад, доим пур аз нони гандум, аз тамоми меваҷот. Бояд ки деҳқон, дастархони деҳқон Пур аз нозу неъмат бошад. Дар як гӯшаи табиат беҳтарин нонҳои тоҷикона ба тамошо гузошта шуда буд. Аз гуфтори бонувон ҳамаи ин аз орди гандуме, ки бо меҳнати ҳалоли бобои деҳқон ба даст оварда шудааст, таҳия гардидааст. Нуни чапотӣ тайёр мекунем, килча тайёр мекунем, озиқ тайёр мекунем, отала тайёр мекунем, қалама тайёр мекунем, таҳмол тайёр мекунем, бо аю шакароб тайёр мекунем, қурутоб тайёр мекунем, фатирмаска тайёр мекунем. Ай ҳамин нуни гандум, ки ба меҳнати овлаи кафи дасти худмон мекунему мехӯрем. Хай мегирем орди, ҳамон меҳнатай, ҳамун гандум орде меоранд, мо мехарем як қубча, ним қубча, ҳамон меҳнатай. Бо бисёртар ба меҳнати овлаи кафи дасти худмон мо ҳамин корҳоро пеш мебарем. Ҳамин занои мо аз ҳамин айёми кӯдакишон кӯшиш мекунанд, ки ҳамин хел ноне бипазанд, ҳамин хел чӣ кунанд, ки ҳамин боиси ифтихор бошад. Дар маърака вақте ки мардакҳо мешинанд, ҳамун нона дар дастш мегирад, вазн мета, ки бибин, мега, ин хел кадбонуи зур будааст зани фалонӣ, раҳмат ба падараш, ки чӣ мекунанд. Ва бояд бигӯм, ки ягон чорабинӣ агар ба шарте ки дар маҳалҳо шава, ҳар каса нонпаз намегиранд. Мегӯям, барои фалон кампира ё фалон занака бигирем, биен, ки маъракаи мара нони бипаза, ки маъракамда зебу зинат боша, ҳашамат боша. Ин ҳами дар ми баҳор ки кор накунем, мисол дар саҳроҳо набарем, гандума накорем, ай чой мо гандума ризқу мо меоям, мо гандума мекорем, тари нун чапотӣ мебандем, мехӯрем. Фақат мо ҳами кор мекунем, меҳнат мекунем. Бо агар гандум мисол трактор набошаву надраваш, мо худмон ба даст медравем, мекувем, меорем, бо мешӯем, орд мекунем, меорем, мекунем, мехӯрем. Ризқу рӯзимон ҳисоби замину инами гандуми деҳқунӣ. Замини президентӣ додааст ҳукумат, президент додааст, боз замини президентӣ да мекунем наск, нахит, лубиву картишкаву, бо ба асара боша гандуму мекунем, рғин мекунем. Дар ин намоишгоҳ на танҳо ҳунари кадбонугӣ, ҳамзамон гулдозиву сӯзанидозӣ, чакандозӣ, муҳрабофӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ, ки бозгӯи таъриху фарҳанги миллати тоҷиканд, намоиш дода шуд. Фархори бостонӣ бо ҳунармандони худ хеле мефахранд. Мардум ҳунарҳои хеле гуногун доранд: ҳам кандакорӣ, ҳам чӯбкорӣ, ҳам ҳунарҳои зардӯзӣ ва ҳам ҳунарҳои дӯхтани гулдӯзӣ ва ҳамчунин муҳракашӣ, умуман оҳангарӣ ва дигар ҳунарҳое, ки мушкилоти мардумро осон мегардонад. Хеле ҳунармандон зиёд ҳастанд. Дар ҳақиқат, деҳаҳое ки ҳунармандони зиёд доранд, мушкилоти мардум дар он ҷо осон ҳал мегардад. Яъне онҳо, ҳунармандон, метавонанд, ки мушкилоти мардумро ба осонӣ ҳал кунанд. Ва ҳамчунин ҳунар муаррифгари ҳар давлату миллат аст. Мо метавонем дар сатҳи ҷаҳонӣ бо чакани худ, бо гулдӯзиҳои худ, бо қароҳои худ миллати тоҷикро муаррифӣ намоем. Масалан, чакани имрӯзаи мо мехоҳем, намехоҳем, дар арсаи ҷаҳонӣ машҳур мешавад. Вақте ки Мавзуна, бибинед, бо либоси мо байрақи Тоҷикистонро дар дасташ гирифта, вақте ки дар олимпиада рафт, бибин, ҳашамати ҳамун то имрӯза ҳам ҳар касе ки дар дар гӯшаи дунё, дар куҷое ки агар тоҷик бошаву агар бибина, ҳамунҷа ифтихор мекунад, ки бибин ин. Ва ҳамин Мавзуна ба ҳамин байрақи бардоштагиш, ба ҳамин либоси пӯшидагиш, бибинед, ки байрақи Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ бардошт. Ман шахсан, гарчанде ки мо синни солмонам рафта бошад, лекин ман ҳамин мехоҳам, ки ҳамин ҷавонои мо дигар чӣ набошанд, тарғиби бегонаро накунанд, доим кӯшиш кунанд, ки ҳамин он чӣ ки мо дорем, ба замона ҳамера бояд ки пеш бибаранд. Пеши ман чанд намуди рафидаҳо истодааст, ки аслан занон бештар ба ин кор сар кор доранд. Ман ба ин рафида кулчаҳои махсус мепазанд, хурдакак мепазанд. Бо ин метавонанд фатир пазанд, фатирҳое ки бо ин қурутоб фатир маска тайёр мекунанд, бо ҳамин мепазанд. Мана бо ин кулчаҳои калони арӯсӣ, бо ҳар дуа метавонанд ки кулчаҳои калони арӯсӣ пазанд. Ҳамчунин аз ин ҳам калонтар нонҳои чапотӣ мепазанд, хоб нонҳои калони гандумӣ мепазанд. Бештар дар Наврӯз мардуми мо бо суманакҳои худ тайёрӣ мебинанд. Ҳанӯз 10-20 рӯз пеш гандум мемонанд, гандумро об мезананд, то пештар ҳамон неш занад, сабз шавад, шира диҳад ва гандум хеле хушлаззат мешавад. Ва рӯзи бо омадани Наврӯзӣ, дар рӯзҳои иди Наврӯзӣ суманак тайёр мекунанд. Беҳтарин хислат ҳамин буд, ки дар инҷа ҳамин ғолиб маълум мешуд. Яъне ғолиби Наврӯзӣ кӣ буд? Як писар ё духтарои зебо, ки дар ҳамун ҳунарҳои худшонро нишон медоданд, дӯзандагишонро нишон медоданд, ё ин ки ширози поча мебофтанд, ё ин ки дигар чӣ мекарданд, ҳамура кампиро медиданд, мегуфтанд, ки ана имрӯз дар ин Наврӯз ҳамин духтари фалонӣ аз ҳамада хушрӯтар, аз ҳамада беҳтар духт аст. Ва бачаҳоам дар гӯштин ё ки дар чиликдангал, хеле чиликдангала медонем, ки зӯ медавонданд, зӯ медавонданд, касе ки ғолиб мебиромад, ҳамонро ягон тӯҳфа медоданд. Чевари гулдӯзам ман, чодари шало дорам, сӯзани симинам ҳаст, риштаи тилло дорам, сӯзани симинам ҳаст, риштаи тилло дорам, муҳраи рангинам ҳаст, лолоё лоло дорам, муҳраи рангинам ҳаст, лолоё лоло дорам, куртаи нақшинам ҳаст, олами гулҳо дорам, куртаи нақшинам ҳаст, олами гулҳо дорам. Эҳ, қалам занам барои алвон, оҳо чера кушояд маҳи тобон, эҳ, гул кунад дафтар ба шабистон, оҳо шӯла занад шабнами рахшон, эҳ, барқ диҳад абри баҳорон, оҳо лал шавад қатраи борон, эҳ, хандаку хуршеди дурахшон, оҳо мавҷ занад лолаву райҳон. Чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам ман. Э дилнома дари нақши чакандухтаме, э дунё дунё чаман чаман духтаме. Дар ҳар каҷаку барга ки нақшини оне, э ман қиссаи ишқи марду зан духтаме. Э ман қиссаи ишқи марду зан духтаме, э ман қиссаи ишқи марду зан духтаме. Эҳ, қалам занам барои алвон, оҳо чера кушояд маҳи тобон, эҳ, гул кунад ахтар ба шабистон, оҳо шӯла занад шабнами рахшон, эҳ, барқ диҳад абри баҳорон, оҳо лал шавад қатраи борон, эҳ, хандаку хуршеди дурахшон, оҳо мавҷ занад лолаву райҳон. Чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам. Ҳар кас ки забони нақши моро донад, сармашқи мусаввари вафоро хонад. Ҳар кас ки забони нақши моро донад, сармашқи мусаввари вафоро хонад. Сар то қадамаш ишқу муҳаббат гардад, сар то қадамаш ишқу муҳаббат гардад. Дилномаи ёро ошноӣ хонад, дилномаи ишқу ошиқиро хонад. Эҳ, қалам занам барои алвон, оҳо чера кушояд маҳи тобон. Эҳ, гул кунад ахтар ба шабистон, оҳо шӯла занад шабнами рахшон. Эҳ, барқ диҳад абри баҳорон, оҳо лал шавад қатраи борон. Эҳ, хандаку хуршеди дурахшон, оҳо мал занад лолаву райҳон. Чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам. Холаи Шамигул беҳтарин духкаш дар ин минтақа дониста мешавад, зеро то ба ҳол чархчӯби духкашиаш, ки беш аз 100 сол дорад, давр мезанад. Ҳангоме ки мо ба хонаи ин пиразани нуронӣ рафтем, ӯ машғули кор буд. Зимни суҳбат иброз дошт, ки имрӯз қариб мардум аз ин ҳунари аҷдодӣ кам истифода мебаранд. Ҷавонои ҳозира намекунанд, вазминшу меғалта. Э, мега, кори дига надорам, бо мехезам, агар чикай мехӯрам, гулакам уша ҷиғлон мекунам, халтада мерезам, бо мехӯрам, шакаров мекунам. И хеле меган ҷавонои ҳозира. Аммо боше мегам, як чика ки боша ған кунем, бо дар халтача бреземшу, бо дар ин чағдак духтаб кашем. Бо як чика, як нола маскаша мегирем, бо тала мекунӣ ба гударта, як дардрон медура ба меҳмонта, бо як оталай ширбата ина шоиста ҳай хай фориду дуғдушиай мекунӣ, бо мехӯрӣ. Аз шира хӯрдӣ чӣ намешава. И шира ки пухтӣ хеле чиз мешава. Ай шира охи шир чизи хубай, дуғам хубай, хай маскашай ҳамада хубай. Ин амалро онҳо тахминан як соат бетаваққуф давом доданд. Дар натиҷа дар рӯи чархдег як қабат маска ба даст оварда шуд. Биёрам тавақи чӯйра, биёр маскара бигирем дарми. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Он чӣ ки дуғе ки очамон мекард, момомон мекард, ӯ вобаста бо ба ҳамун мунӣ карданаш буд. Яъне ҳамун шира хел мунӣ мекардан ҳамун кампиро, ки вақте ки ягон каса меоварди, медуд ки и қаймоқай. Кинамо дуға кашидем, шалпар нашида маскашай накрасондем, мегирем. Маскара ки гирифтем, бо маскара мешием, бо ба ови хунук хушрӯ соф мекунем, тоза мекунем маскара. Хай дар кор шид, меҳмон ёфтӣ, бо дар пеши меҳмонон мемонӣ. Нашид, бо меҳмонӣ як фатира ки ҷӯш мекунӣ, дар кор шид, фатир маска мекуниву меёрӣ меҳмони дар пешаки меҳмонат, қати гулакот Мехри ҷунун медама. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Тани саҳар, дили беғам, Парвардигори ҳазрат долаб аруса ҷура пир кина, хизматгор кина, хисри хиштобандита, меҳнаткаш кина, фарзанддор кина, фарзандои соҳле ва солеҳ кина. Қариб дар ҳама минтақаҳо мардум ҳаракат мекунанд, ки дар айёми шукуфтанҳо маросими хонадоршавии фарзандонашонро барпо кунанд. Баҳор худаш давраи бедория, давраи эҳёи ҳамаи чиза ва ҳамин мо ҳам организмон дар ҳамун давраи ҳамин Наврӯз аз сар бедор мешавад ва завқу ҳавас ҳам зиёдтар мешавад. Барои ҳамин инҷа бисёр омилҳои зиёде ҳаст, ки боиси ҳамин дар баҳор тӯй карданай. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки рӯзҳо дарозтар мешаванд, рӯзҳо гармтар мешаванд, дар ҳамаи ҷо гулу дарахтҳо мешукуфанд ва ин як ҳашамат, як зебоии дига дар ҳамун тӯй метавад. Гуларӯсак шидаи духтари ман, мерави духтари мо пайкари ман. Гуларӯсак шидаи духтари ман, мерави духтари мо пайкари ман. Мерави ҳамраҳи домоди базеб, мерави ҳамраҳи домоди базеб. Мерасад то ба фалакҳо сари ман, мерасад то ба фалакҳо сари ман. Ҳей ҳей, ай хушрӯй гуларӯсак, дилҷӯй гуларӯсак, хушрӯй гуларӯсак, дилҷӯй гуларӯсак. Мисли гули лолаи тар, хушмӯй гуларӯсак, мисли гули лолаи тар, хушмӯй гуларӯсак. Эй очаи ҷони лои лоид карде, хокистари кӯчата килолӣ карде. 18 сари сол хона тавонӣ кардем, имрӯз меравем хоната холӣ кардем, имрӯз меравем хоната холӣ кардем. Ай хушрӯй гуларӯсак, дилҷӯй гуларӯсак. Беҳтарин хислат ҳамее ки ҳамун шаб арӯса мебарану пага пага дар ҳамун духтара меброранд. Ҳамаи уза дигар бегуноҳ нестанд. Холаҳаю, амаҳаю, янгаҳаю, момаҳаю. Баъд хай мардино қариб иштирок намекунанд, не ки ай телевизион нигоҳ мекунанд. Ҳамун духтара ҳамин дар дасташ аввал равған мерезанд, баъд ай орд мерезанд, бо баъзе одамо тухм мерезанд. Арӯси чизи хелидагиша мо кулча мекунем, баъд ҳамсоёро файрод мекунем, дар ҳамин хона мешинанд, ҳама каса кулчаи арӯса мехӯранд. Ҳамун кулчаро ҳақиқатан баъд кулчаи зиёд мекунанд, лекин ҳамун кулчае ки бо дасти духтар ҳамун хелидагию молидагие ҳамуро алоҳида мепазану ҳамаям авлод мехӯрад, ки сири хонадони мо, авлоди мо аз ҳамин байни худ мо берун наравад. Ҳамин тариқ шодиву сурур ва базму нишоти сокинони ноҳияи Фархор дербоз идома кард. Мардум бо рӯҳияи идона ин ҷашни бостонии ориёи таборон, ҷашни аҷдодии тоҷикон Наврӯз, ки бо рангу бӯи тоза ба кишвари тоҷикон боз қадам гузошт, миёни табиати афсункор рақсу таронахонӣ менамуданд. Мардакҳо мехӯранд фатира дар ай саҳар то бего дар саҳро бо қувват. Азизон, Наврӯз омад. Биёрам тавақ чӯйра биёр, маскара бигирем дарми. Чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам, чевари гулдӯзам.